бародаро, тоҷикистонро ба минтақаҳо тақсим накунед. халқи тоҷика парокандаам накунед. нагӯ ки ту душанбегӣ, ма кулобиам, ӯ хуҷандиай, дигари помириай. хеле нагин, мо ҳамамон тоҷикем, фарзанди ҳам модарем. дар шаъну шарафи мардакии гапоам тоғрӣ намегирам. ай бай. Окей, Google, когда Таджикистан вступит в таможенный союз? Чо мекунӣ таможенный союза бинавис ки назки Усмон гум шуда як паришку меёва. Окей, Google. дахтаро, шумо чӣ байқа хари баден, а? Не, мада бигин ки шумо чӣ байқа хари баден, а? зинда бошен дахтаро. агар шумо набошен, бачаҳо бе шумо даже раҳи ҳоҷатхонаро ёфта наметавонанд. ҳамин шӯхиҳои мада агар қаҳртон кунад, бинитона бигазем. мо бе шумо не дами саволи мане ки ҷавоб битен ки шумо чӣ байқа хари баден, а? салому алайкум бародаро. ҳамин ҷози пеша ҳамин видео ма як видеои дига кардам. короче гуфтам ки дахтаро шумо хари баден. ҳаминҷа дахтарои тоҷик, дахтарои Америка, тоҷик дахтарои Россия гуфту гапо угражат кардам ки сахт чон расидай бахшиш бояд пирсам. дахтарои Америка, дахтарои Россия бахшиш узр мепирсам. ҳамин қаки хари бад гуфтам. хар ки дар ҷои мо одами вазифадорам меган, дар ҷои ваё ҳайвонам мегуфтиан. короче узр як бори дига. саломат бошен. салом айноми ҳама ғарибачаҳо. алло, шанохти конар, ты чиқадам мешнаси? нашнаси ранги конти қиртат мекунад сагарои тоҷик. Чи баба пришепка гав задисте бача? қати конар Макгрегор гап задистам, ман бача англиси гап задистам. Ба пришепка гав зани тоҷики англиси мешида. Чӣ шиде бача? ин бародари мо виза фирдоди, виза фачхета чима қабул накардисти? о повод нестай зада мезояд. баро ки зада чер бача мезояд. бо ранги хнад ягон мирғ назояд. ғазаба наёр. мардак вора гуфтесам ғазаба наёр ки худам виза фитметам. ба медони ҳола чӣ мешавад. баги фикр кард, шуро фикр ки бара баги ҳалкам тезтар боя брояди мардум. мо тоҷикем, ай хуҷанту ба бадахшонам. мо тоҷикем, ай ёвонту ба куловҷонам. мо тоҷикем, ҳарсемон ай душанбе ҷонем. мо тоҷикем, ишқилиб ай тоҷикистонем. ин урус нестай чибаки аташ тоҷикай. ин урус нестай мо чурка гура метиқем. ин урус нестай камтарак пахошайнеке. ин урус нестай, ин урус нестай. тоза барои шербачаҳои тоҷик. зинда бошен бачакои ғарибода. рафтам ӯ ки Усмон кичо шуда бошам бародар. ин ҳаша Усмон чо кади братан? бля ира кадо мезада чо кади бухе хе братан чо кади гаиҷа чо кади шер нар хун гуно шехте разбораме дикаса янамо чиндум ку ранги автомат чиндум. надиде морг бурданшон ба фикрам надиденша. чи багаме ебальнике пори хуна сағира хуни ваё а бача ты бо чӣ дарои тайку братан баца доре на ҷангои ма янаму чиндум ку амхед морг бурданшон морг бурдане а бачаи чашм чо када
Все, айкула бача. Вай, вай, не, чигар не, я наму чиндум, бовар ки я наму чиндум ки. Салом алейкум бародаро, хоҳаро, апо. Ози нашоти ҳами видеое ки мо мекунем, чақчақ мекунем бародаро. И барномаро ҳами Сашка бародармон ташкил кард. Худмон ки ғарибем, тоза барои ҳами шербачаҳои ғариб камака кам боша, ай тарафи мо хурсандишон биёра. ҳамиқа мақсад дорем, на мақсади ягон ситора шидану осмони ҳафтум рафтан мода нестай хеле мақсад. Дар ютубам намепартоем, ҳастан бародарое ки қадр мекунан ҳами видеомона, ай сайти худмона инстаграм мегирана, дар ютуб мепартоян. Гап надорум, шон зинда бошан бародаро. ба нашоти ҳами комментария дар гапҳои қабеҳ менависонен, апаву хоҳару модара мерасен. ҳами гап дар кор нестай, и кори мардакӣ ҳам нестай. ҳами намефората ҳамҷа дислайкай. Дислайка биҷиқ, значит маҳқулат нашид. ё ки абсолютно тамошо накӣ. ҳами мордай мара диди, тамошо накӣ. Поиск ҳастай, поиск бидиро, чӣ видеое дар кор айта, чӣ название дар кор айта бинавис, мебироя ҳамро тамошо киву истироҳат ки бародар. Агар ягон хафагӣ ай тарафи мо боша, агар ягон камбудӣ ай тарафи мо боша, ё ягон гапи қабеҳ боша, бахшиш мепирсим, пешакӣ бахшиш мепирсим. Агар ки конкретно дилтона гирифта бошем, маҳқултон набошем бародаро, номеромона дар ҳами админои ютуб метиҳем, кадомое ки мепартоян видеомона, Таҷикистан видеоси, Тоҷикон ТВ ва дигаву дигарош, админо дар номеромона метиҳем, занг метиҳанд то номеромона, занг бизанен, ё ба пештона мерем, ё ба пешмона биёен, рӯ ба рӯ гап мезанем. Ягон гапи қабеҳ дорӣ, ягон гапи ногуфта дорӣ, рӯ ба рӯ бигӯ. Мардак рӯ ба рӯ гап мезана. ӯ одаме ки комментария да менависона, ҳақорати хича вандаму брусли мегира, ӯ ягон мушай, ягон каламушай вай. Да ягон гуфтия бародар дар туалет шиштагӣ гап нависондестай, ай бекорира. ҳами коротон дар кор нест бародаро, зинда бошен. худованд нигаҳбонтон боша, асоби нами шербачаҳои ғариба. Гаптон надорум бародаро, раҳмат.